дуруд бинандаҳои азиз, умедворем сиҳату саломат ҳастед. Рӯзи аввали фасли зимистон аст ва умед дорем ин рӯзро бо табъи болида шурӯъ кардед. орзу мекунем ки зимистони хубе дар пеш дошта бошед. ман Афсона Кубиршо шуморо бо тозатарин хабарҳову гузоришҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон ошно месозам. имрӯз 1 декабр ва соат дар душанбе 11. пешниҳоди тарҳ барои кам кардани мӯҳлати хизмати ҳарбӣ ҷонибдорӣ шудааст. Бинокори меҳмонхонаи Исмоили Сомонӣ 1 соли дигар аз андоз озод карда шуд. дар Тоҷикистон истеҳсоли семент афзоиш ёфтааст. ҳукумати Тоҷикистон ширкатеро ки ба сохтмони бинои меҳмонхонаи Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Душанбе машғул аст, аз пардохти андоз ва боҷи гумрукӣ озод кард. сохтмони ин меҳмонхона аз соли 2006 14 сол боз идома дорад ва ҳукумат ҳар сол онро аз пардохти боҷу андозҳо озод мекунад, дар ҳоле ки соҳибкорон ва ширкатҳои дигар чунин имтиёз надоранд. дар ин бора дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2021 гуфта мешавад, ки матни пурраи он рӯзи 30 ноябр дар пойгоҳи ҳуқуқии вазорати адлия дастрас шуд. дар моддаи 15 қонуни буҷа гуфта мешавад, фармоишгар ва иҷрокунандаи меҳмонхонаи Исмоили Сомонӣ воқеъ дар хиёбони Рӯдакии шаҳри Душанбе аз пардохти андоз аз арзиши изофашуда, андоз аз истифодабарандагони роҳҳои автомобилгард ва андоз аз фоида озод карда шавад. то ба ҳол маълум нест молики бино кист, вале расонаҳо дар гузашта ишора карда буданд, ки он ба наздикони яке аз мақомҳои баландпояи кишвар тааллуқ дорад. ба навиштаи хабаргузории Азия Плюс, фармоишгари сохтмон дастгоҳи раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва иҷрогараш ширкати Исмоили Сомонӣ асри 21. ба навиштаи ин расона буҷаи сохтмон 30 миллион долларро ташкил медиҳад. аммо 14 сол боз паёпай имтиёз гирифтани бинокорони ин меҳмонхона шаку гумонҳоеро ба миён овардааст. коршиносон аз ҷумла мепурсанд, ки чаро сохтмони ин меҳмонхона ҳангоми гузоштани санги асос бо ширкати президент Эмомалӣ Раҳмон марти соли 2006 1,5 сол гуфта мешуд, аммо 14 сол боз идома дорад. дар 10 моҳи соли ҷорӣ дар Тоҷикистон 364 миллион тонна семент истеҳсол шудааст, ки назар ба ҳамин давраи соли 2019 12,4% бештар аст. дар ин бора рӯзи 30 ноябр вебсайти ҷетсемент рӯ бо такя ба оҷонсии омори назди президенти Тоҷикистон хабар додааст. вебсайте ки хабару гузоришҳо дар бораи истеҳсоли сементро пайгирӣ мекунад, мегӯяд аз январ то октябри соли ҷорӣ дар Тоҷикистон инчунин истеҳсоли бетони сохтмонӣ беш аз 25% зиёдтар назар ба соли гузашта истеҳсол шуда, дар маҷмӯъ наздики 350 000 метри мукаабро ташкил додааст. семент ва бетон маҳсулоти муҳим дар сохтмони иншоот ба ҳисоб мераванд ва дар Тоҷикистон ҳам назар ба 10-15 соли пеш корҳои сохтмонӣ аз ҷумла дар доираи барномаи давлатии навсозии тарҳи шаҳри Душанбе афзоиш ёфтааст. вебсайти ҷетсемент рӯ мегӯяд афзоиши маҳсулоти истеҳсолшуда инчунин дар ҳаҷми содироти он ҳам инъикос шудааст. бино ба ин хабар ҳаҷми сементи истеҳсолшуда дар 10 моҳи соли ҷорӣ дар Тоҷикистон 1 миллиону 80 тонна муодили беш аз 49 миллион долларро ташкил додааст. маҳсулоти сохтмонӣ истеҳсолшуда дар Тоҷикистон асосан ба 3 кишвари ҳамсоя Ӯзбекистон, Афғонистон ва Қирғизистон содир шудааст. ба иттилои вазорати саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон феълан нархи семент дар кишвар дар муқоиса бо солҳои қаблӣ бетағйир монда 1 тоннаш 780 сомонӣ аст. нархи содиротии он низ баробари 420 сомонӣ будааст, зеро сементи содиротӣ тибқи тасмими мақомот аз пардохти 18% андози изофашуда озод карда шудааст. пешниҳоди тарҳе ки мӯҳлати хизмати ҳарбӣ дар кишварро кам мекунад аз сӯи ҳукумати Тоҷикистон ҷонибдорӣ шудааст. дар ин бора дафтари матбуоти раиси ҷумҳури Тоҷикистон рӯзи 27 ноябр хабар дода мегӯяд, лоиҳаи тағйиру иловаҳо ба қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ пас аз муҳокимаи аъзои ҳукумат ба маҷлиси намояндагон палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон ирсол шуд.
дар бораи ҷузъиёти ин тарҳ чизе гуфта нашудааст. моҳи феврали имсол намояндагони вазорати адлияи Тоҷикистон дар як нишасти хабарӣ дар душанбе гуфта буданд, ки ба қонуни хизмати ҳарбӣ тағйирот пешниҳод шудааст, ки бар асоси он мӯҳлати хизмати ҳарбӣ дар кишвар аз 2 ба 1,5 сол кам карда мешавад. Он замон Абдулманон Холиқзода, муовини аввали вазири адлияи Тоҷикистон, гуфт ҳадаф аз кам кардани муҳлати хизмати ҳарбӣ ҳарчи хубтар ҷалб кардани ҷавонон ба артиш ва аз байн бурдани аблава мебошад. ҷонибдории ҳукумат аз ин санад дар ҳолест, ки масъалаи ҷалби иҷбории ҷавонон ба артиш ва ё сарбоз шикор дар ҳар мавсими даъвати ҷавонон ба як мавзӯи доғ табдил меёбад. дар гузашта бархе аз созмонҳои ҷамъиятӣ пешниҳод карда буданд, ки муҳлати хизмат дар артиш кам карда шавад. рӯзи 29 ноябр дар рӯзи мавлуди кароматуллоҳи Қурбон, ҳунарманди шодравон ва шинохтаи тоҷик қарор буд дар кохи рӯдакии шаҳри Хуҷанд ва муассисаи кохи фарҳанги Суғдиён 2 барномаи ҳунарии ёдбуди ӯ доир мешуд. вале чанде пеш аз шурӯи ин чорабинӣ масъулони беҳдоштӣ иҷоза надоданд, ки мухлисон ба толор дароянд ва барномаи консертиро тамошо кунанд. ҳамкорамон онҷо ҳузур дошт ва гузориш таҳия кард. қисме аз ин гузоришро дирӯз дар барнома нишон додем ва ҳоло ҷузъиёташро дар гузориши Фарзон Муҳаммадӣ бубинед. نشاخی گلی تا زبونی شم چراغه تا شعله جهت آینه سنگی مزارم سنگی مزارم های سنگی مزارم. субҳиддини раҷабзод, овозхони ансамбли садои суғ ва пайраи мактаби ҳунарии кароматуллоҳи Қурбон барномаеро бо номи садои ошно омода карда ва мебоист дар рӯзи мавлуди кароматуллоҳи Қурбон дар назди ҳаводорон сурудҳои ӯро бозсароӣ кунад. вале чанде пеш аз шурӯи барномаи консертӣ масъулони мақомотҳои беҳдоштӣ ба хотири пешгирӣ аз бемории ҳамагири COVID-19 нагузоштанд ин барнома доир шавад ва ба даромадгоҳи кохи рӯдакӣ қарор истоди муқобила бо ин бемориро часпонидаанд. се рӯз пеш будааст, ки қарор баромадааст, ки ҳама гуна чорабиниҳо манъ карда шавад бо ин сабаби пандемия. рости аз ин моро огоҳ накарданд ва мо дер огоҳ шудем ва бо қарор буд, ки мо барномаи консерти худро ба таъхир гузоштем. тақрибан як моҳ аст, ки дар саҳни ин кох таблӯи таблиғотии баргузории чорабинии ҳунарӣ бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ насб гардида ва рӯзи 29 ноябр барои ширкат дар ин барномаи консертии ёдбуд аз кароматуллоҳи Қурбон мухлисони ӯ ҷамъ омада буданд. аксари онҳо чиптаҳои воридшавӣ ба консертро харидорӣ карда ва бо тақдими дастагулҳо мехостанд пайравони ин мактаби ҳунариро шод намоянд. одами мисол пенсионер, инвалид, касаи вирус мисол чун моҳоя инҷо меша гуфта ҷиғмез дошт чӣ нишуд. пешки аввал ман ино гӯя дӯтон шумо пештар билет харидик билам мондагӣ. субҳиддини раҷабзод, овозхони ҷавон ва шинохтаи тоҷик ҳудуди 10 таронаи кароматуллоҳи Қурбонро, ки чанде аз онро дигар пайравону шогирдони ӯ нахонда буданд, барои бозхонӣ бо ҷамъи навозандагон тамрин кардааст. ва аз он ки натавонист дар ин рӯз пешниҳоди ҳаводорони ҳунари ин сарояндаи шинохтаи эстради тоҷик гардонад, эҳсоси хиҷолат мекунад. роҳбари ансамбли садои суғ Анвар Қосимов, роҳбари мусиқинавозон Бахтиёр Раҳматуллоев, бисёр ростигап мо заҳмат кашидем барои омода намудани ин сурудҳо, чунки сурудҳо ҳамаш ба таври зинда пешкаш мешуд баҳри мухлисон. бисёр омодагӣ ҷиддӣ гирифтагӣ будем. ин ҳамаш аз насиб, ки иншоалло рӯафтода намешавем. ҳасани Камол, дӯсти шодравон кароматуллоҳи Қурбон ва раҳбари муассисаи кохи фарҳанги Суғдиён ҳам тасмим гирифта буд бо ҷамъи ҳунармандони ин муассиса барномаеро тақдими ҳаводорон созад ва ҳатто чанде аз пайравони ин мактаби ҳунариро аз душанбе даъват карда буд. вале аз қарори истоди ҷумҳуриявии COVID-19 оид ба манъи чорабиниҳои оммавию фарҳангӣ то лаҳзаи баргузории консерт ноогоҳ мондааст. мо ба мардум фаҳмондем, ки албатта рӯзҳои наздик аз тариқи телевизионҳои маҳаллӣ, телевизионҳои вилояти Суғ, аз тамоми шабакаҳои интернетӣ, ки мо ҳар нақша гирифтем, албатта мо бо халқ ҳастем, бо шумо ҳастем. рӯзҳо мешавад мо барои шумо пурра як бор барномаи консертии хешро пахш намоем. бонки миллии арзиши Сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ барои имрӯз 1 декабр чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, ин буд хабару гузоришҳои навиди бомдодии радиои озодӣ. давоми рӯз ҳамкоронамон ба шумо хабару гузоришҳои нав ва ҷолиб таҳия мекунанд. сомонаи радиои озодиро пайгирӣ кунед ва аз воқеаҳои рӯз бохабар бошед. то барномаи баъди, худоҳофиз.